дуруд бинандаҳои азизи озодӣ, барномаи навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунам. Сарвинози рӯҳулло ҳастам. То 10 дақиқаи дигар бо шумо. имрӯз 6 май аст, соат дар душанбе 11. имрӯз дар барнома ин мавзӯъҳоро дорем. дар Тоҷикистон барои осебдидагони ҷанг дар марз бо Қирғизистон кумак ҷамъ меоранд. Вазорати маориф гуфт, таътили хонандагон аз моҳи июн шуруъ мешавад. Кишоварзонро дар Тоҷикистон 1 сол аз пардохти андози замин озод карданд. ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон дар пайи муноқишаи хунин ба созиш расидаанд то рӯзи 9 май тарҳи хати як қисмати баҳси марзро мекашанд. ду кишвар 970 километр сарҳад доранд ва то кунун танҳо 519 километри он муайян карданд. минтақаҳои дигар ки обу заминҳои чарогоҳ иборатанд баҳсӣ ҳастанд. мақомоти Тоҷикистон шарҳ надоданд ки гап дар бораи чанд километр хати марз меравад ва кадом минтақаҳоро дар бар мегирад. ин дар ҳолест ки 3 рӯз пеш Қамчи Бектошиев, раиси кумитаи амнияти миллии Қирғизистон, дар бораи тасвири 122 километр хати марз сухан ронда буд. ҳамзамон бо ин гурӯҳи кории Тоҷикистону Қирғизистон уҳдадор шуданд ки то 17 май дар минтақаҳои овчи қалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Чоркӯ, Сомониён, Хоҷаи Аълои шаҳри Исфараи вилояти Суғди Тоҷикистон ва нуқтаҳои аҳолинишини Мақсад Лайлак, Оқсои Бодканди Қирғизистон ба иҷрои корҳои тасвирии хати лоиҳавии сарҳади давлатӣ шурӯъ кунанд. мақомоти вилояти Суғд рӯзи 5 май рӯйхати 10 сокини шаҳри Исфараро нашр карданд ки дар ҷанҷоли ахирии марзӣ бо Қирғизистон ҳалок шуданд. ин номҳоро радиои озодӣ дар 6 рӯзи гузашта бо истифода аз манбаъҳои худ ва наздикони фавтидаҳо гирд оварда буд. феҳристи пурраи ҷонбохтагон дастрас нест. радиои озодӣ то ин дам мустақилона номи 18 қурбонии ҷанги ахир дар марз бо Қирғизистонро ошкор кард. 10 нафари онҳо низомӣ ҳастанд ва аз минтақаҳои гуногуни кишваранд. рӯи хати 10 сокини кушташудаи Исфара рӯзи 5 май замоне нашр шуд ки ҳукумати вилояти Суғд эълон кард ки ба оилаҳои онҳо дар умум 700 000 сомонӣ, яъне ба ҳар як оила 70 000 сомонӣ ёрӣ карданд. зимнан баъд аз хатми як муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон ки аз ду тараф захмиву қурбонӣ ва хонаҳои тахрибшударо дар пай дошт, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Душанбе ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон бо кушодани суръатҳисоб ва гузоштани сандуқҳои хайрия барои осебдидагони ноҳияҳои Исфара ва Бобоҷон Ғафуров кумак ҷамъоварӣ мекунанд. дар ин бора ҳамкорамон Амридин Олимов гузориш медиҳад. дирӯз дар ана ҳамин макон дар маркази шаҳри Душанбе назди театри опера ва балети ба номи Садати Динайнӣ қуттиҳои хайриявӣ аз сӯи як гурӯҳ аз фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ гузошта шуда буд ва дар қуттиҳо навиштаҷоти кумак ба ворух буд. имрӯз ин қуттиҳо ба назар намерасанд, аммо гурӯҳҳои дигар тариқи интернет ва дигар воситаҳо маблағ, либоса ва хӯрока ҷамъ карда истоданд барои зарардидагони муноқишаи охири марзе миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон. аслан мақсади мо ба ҳар роҳу восита Ситора Киромова ва чанде фаъолони дигар 2 рӯз боз бо дархости афроди хайрхоҳ ва ҷамъоварии кумакҳо барои осебдидагони ҷамоатҳои Ворух, Чоркӯҳ ва Хистеварзо овчи қалача шуруъ карданд. мегӯяд қарор аст ин кумакҳои ҷамъшударо рӯзи шанбе ба дасти ниёзмандон расонанд. ҳадафи мо албатта пеш аз ҳама дастгирии зарардидаҳо аст, чун дуруст намешавад агар ки мо гӯем иди фитр қайд кунем, хурсандӣ кунем, дар унҷо касе дар ҳолати бад қарор дошта бошад. мо ҳам мехоҳем ки фарзандони онҳо, хештаборони онҳо низ гӯем дар баробари мо хурсандӣ карда тавонанд. дороишон аз даст рафт. дар баробари ҷомеаи шаҳрвандӣ бархе аз рӯҳониён ҳам бо паёмҳои худ аз сокинон даъват карданд ки дар ин рӯзҳои сангин дар канори ҷабрдидагони муноқишаи ахир бошанд. як суҳбати сари роҳии мо дар кӯчаҳои Душанбе ҳам нишон дод ки сокинон аз ин ташаббусҳо ситоиш мекунанд. саъдии бузургвор гуфтааст ку чун бани одам аъзои якдигаранд ки дар офариниш як гавҳаранд, чо зӯваи ба дард оварад рӯзгор, дигар рӯзҳоро намонад қарор. чӣ хел дар он ҷавон бечоро дар ин вазъият дучоранд, мо бетараф бестем. ҳамаи ҷомеа на танҳо пулдоро бепулӣ хеле баҳона намешавад. ҳамаи мо бояд саҳми худро гузорем, ба онҳо дастгирӣ кунем. ин рӯз хай худо ба сари ҳеҷ каси рӯзро дигар наёрад. вай мо метавонанд ки мо кумак кунем, кумаки худро расонем, вале ки вай мо дастгирӣ накунем вайёра чӣ хел вайё мекунанд. мо бояд ҳамун зарардидагона мо дастгирӣ кунем. аз як тараф хеле хуб мешавад, аз тарафи ба фикри ман, шахси ман.
дар натиҷаи муноқишаҳои 28 ва 29 апрел дар сарҳади тоҷикистону қирғизистон аз ду ҷониб даҳҳо кас куштаву беш аз 200 нафар захмӣ шуданд. талоши кумак аз сӯи ҷомеаи шаҳрвандӣ дар ҳолест ки 2 рӯзи қабл мақомот ҳам эълон карданд ки тамоми зарарҳои дар натиҷаи муноқиша ба бор омадаро ҷуброн мекунанд ва манзилҳои харобгаштаи сокинонро то як моҳи дигар аз нав бунёд мекунанд. амриддин олимов, сарвин нозирулло, радиои озодӣ, душанбе. ёдовар мешавем ки кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи тоҷикистон эълон карда буд ки тибқи ҳисобҳои пешакӣ дар муноқишаи ахири марзӣ байни сокинони тоҷикистон ва қирғизистон дар ҳудуди 3 ҷамоати исфара 14 хона комилан ва 2 манзили зист қисман вайрон шуданд. хонандагон ва омӯзгорони муассисаҳои таътилоти миёнаи умумӣ пас аз ҷамъбасти аттестатсия ба таътили тобистона ки то 31 август идома меёбад фиристода мешаванд. дар ин бора хадамоти матбуоти Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон хабар дод. ба ин тартиб таътили тобистонаи синфҳои 1 аз 7 июн ва синфҳои аз 2 то 11 аз 14 июни соли равон шуруъ мешавад. Вазорат хабар додааст ки дар таътили тобистона дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ баргузории якчанд барномаҳои таълимию тарбиявӣ пешбинӣ шуда, феълан дар назди Вазорати маориф ва илм маркази ҷумҳуриявӣ дар таътили тобистона ҷалби хонандагон ва истироҳатгоҳи тобистона ба нақша гирифта шудааст. вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон аз тарҳе ки кишоварзони тоҷикро аз андоз ё молиёти ягонаи замин озод мекунад ҷонибдорӣ карданд. Файзиддин Қаҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон, рӯзи 5 май дар ҷаласаи парлумон гуфт, бо мақсади дастгирии кишоварзон ва таъмини бозори истеъмолӣ дар шароити пандемияи COVID-19, кишоварзон соли 2021 аз пардохти андози ягонаи замин озод мешаванд. қабули ин тарҳ аз сӯи вакилон дар ҳолест ки кишоварзон муҳлати имтиёзро хеле кӯтоҳ медонанд. деҳқонон мегӯянд, агар пардохт аз андози ягонаи замин на барои 1 сол, балки дастикам барои 5 сол бекор карда мешуд, шояд ба танзими нарх ва маҳсулот мусоидат мекард. маблағи андози замин дар Тоҷикистон солона ҳудуди 200 миллион сомонӣ ё муодили тақрибан 20 миллион доллар аст. раиси ҷумҳури Тоҷикистон ба ҳукумат дастур дода буд ки барои пӯшонидани ин қисми буҷети давлат чора ҷӯяд, зеро ин маблағи кам нест. додситон ё айбдоркунандаи давлатӣ дар Ӯзбекистон барои блогер Отабек Саторӣ 11 сол зиндон талаб кард. Саторӣ, ки ба наворҳои танқидияш маъруф аст, дар асоси 3 моддаи Кодекси ҷиноии Ӯзбекистон айбдор мешавад. додситон гуфтааст, Отабек Саторӣ айбҳоро эътироф накарда, зарари расонидаашро низ ҷуброн накардааст. ба ин далел ҳолатҳои сабуккунанда нисбат ба ӯ татбиқ карда намешавад. ҳукми ниҳоии додгоҳ рӯзи 10 май эълон хоҳад шуд. Саториро рӯзи 30 январи соли ҷорӣ дастгир карданд. ӯ ба тамаҷҷӯӣ, туҳмат ва таҳқир муттаҳам аст. чанде аз созмонҳои байналмилалӣ аз мақомоти Ӯзбекистон даъват карданд ки блогер Саториро аз ҳабс озод кунад. созмонҳо мегӯянд, вай бо айбҳои беасос боздошт шудааст. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорамон Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 6 майро гирд овардааст. ششم مای سال 1996 در دوشنبه دو دانشمند معروف ساحه طب تاجیکستان یوسف اسحاقی و منهاج غلاموف کشته شدند. اسحاقی رکتور دانشگاه طبی به نام ابوعلی سینا و غلاموف سردختوری بیماری‌های روحی وزارت بهداشت شام آن روز بعد کار هدف حملگران مسلح قرار گرفتند. 6 می سال 2011 با قرار دادگاه ناحیه فردوسی شهر دوشنبه نشریه پیکان بسته شد. هفته‌نامه‌ای که بیشتر نتیجه‌های تحقیقات ژورنالیستی را درباره تحولات اجتماعی و سیاسی تاجیکستان نشر می‌کرد، مؤسسه دولتی تاجیک استاندارد با اتهام پس زدن اعتبارش به دادگاه کشید و با همین سبب شد که نشریه دیگر چاپ شده نتوانست. 6 می زاد روز رسام معروف تاجیک وفا نظرف است. او سال 1940 در دهه دیودره ناحیه شورآباد تولد شده، سالهای شوروی عضو اتفاق رسامان SSSR بوده است. بیشتر با پورترت و چهره‌نگاری معروف است. برابر با این نقاشی منظره‌های طبیعت می باشد. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 6 май чунин таъин кардааст.
навиди бомдодиро тамошо кардед ва матлабҳои аз ин ҳам бештари моро метавонед дар вебсайти радиои озодӣ ва ҳам саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. хайр, худо нигаҳдоратон.